ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. бо арзи эҳтиром нисбати якояки шумо ва имконияти даст дода нашри навбатӣ барномаи милитсия хабар медиҳадро ки фарогири ахбороти криминалӣ ва фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дар самти ошкор ва пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ аст аз минтақаи суғд манзур медорем. имрӯз дар барнома тамошо кунед. дар ноҳияи ҷаббор расулов моҷаро барои манзили иstiqomatӣ ба марг анҷомид. мақсад зад набошад айҷа кор да барои чӣ гирифтӣ? гирифта назарат гуфтам гирифтаму сарте гуфтам ман мебрафтагӣ будам. дуздӣ дар 18 терминали пулгузаронӣ ошкор гардид. қасду қасос дар шаҳри Истаравшан писари директори мактабро бо кор заданд. ман маълима бинам гуфтам. ҳамон вақт мекушам гуфтӣ. баъд чӣ ба писарша заде? надидам маълима ҳар рӯз биём нест. чорворо фурӯхта ба милитсия муроҷиат намуд ки гӯё тасарруф шудааст. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.